С Эмомали Шариповичем договорились еще в 2019 году и держали этот проект под постоянным контролем. Я помню, тогда Эмомали Шарипович по дружбе меня так критиковал за то, что мы не уделяем должного внимания направлениям гуманитарного взаимодействия. Эмомали Шарипович, вот мы исправляемся. Мне Спасибо. Кажется, что сегодня хорошее, очень доброе мероприятие. За сравнительно короткое время в пяти таджикских городах, об этом тоже было сказано, Душанбе, Худжанде, Кулябе, Бохтаре и Турсунзаде, построены по-настоящему современные учебные заведения, которые примут почти 5000 таджикских ребят. Как известно, новые школы оборудованы в соответствии с последними передовыми практиками организации учебного процесса. Отвечают самым высоким Дӯстони азиз, чуне ки мебинем, алҳамдулиллоҳ, аз соли наваду чандум, 92, 93 мо омада истем дар ҳамин шаҳри Федератсияи Россия. Бо дили пур ҳам кор мекунем, ҳам фаъолият, ҳам таҳсил мекунем. Шукр, ям аввалш Парвардигор худаш сабаби чунин ҷавонмардон мешавад, мисли Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Шариф Раҳмонов ва Президенти Федератсияи Россия Владимир Владимир Путин. Ба ҳамон хотир, дӯстон, яъне ки ё сабаб мешаванд, ки чунин байни давлатҳо озодии рафтану омад ба таҳсилу бизнесҳои худмона мақсад мебарем. Ба ҳамон хотир ҳамавақт шукргузор бошед, шукронаи ватан, ободии ватан ва чунин ҷавонмардо кунед, ки яъне ки чунин имтиёзҳоро сабаб мешаванд, ки мо дастрас мекунем ва зиндагии худмонро пеш мебарем. Ба ҳамон хотир ҳамавақт дуогӯ дар ҳаққи чунин ҷавонмардо ва ватани азиз бошед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракату. Дӯстони азиз, ина мошине, ки шуморо ман нишон дода будам, ки мошини мо ҳамчунин хондаи калон аст. Иншаалло, ҳозир ҳамаша нишон метим, боз гав мезанем, яъне ки чӣ қадар одам гирифта ва рафта истодем ба граница. Хуб, дӯстони азиз, ду мошин мо дорем: якта сиёҳ, ина ҳоҷа бародаро, хоҳаро шиштагиан, хайрубошо нишон натиҳем, якта серебристый, якта сиёҳ. Бародарони меҳрубон, ин вазъияте ки ҳоз дар граница аз ҳисоби мо нест, аз ҳисоби мақсад русҳо рафта истиян, каме как задержка мешава. Бозам гуфтум, ки 1000 ё 1500 дига шояд дар ҳамонҷа зиёдтар бите, то очередь а бихаред, тамом. Агар баъзеёш хоҳӣ, интизор мешед. Ба он хотир ҳози бародаро мо якду саволи дига метем, иншоалло, баъд худам бо полностью гав мезанам. Худо нигаҳдор ба бародаро, роҳи сафед, Худованд нигаҳдорту. Ба боварӣ метавонед занг бизанед компанияи Ҳоҷиён. Салом алейкум, ака. Ами савол ами хел, ки ами чизе, ки дар экран гуфтем, ки ҳами хели мошин, ҳами мошин будай худаш, мақсад ҳама мошине гуфтаги ҳама аст. Бале, акаҷоно, дар ақиб шитагиё, ҳами мошине, ки дар экран гуфтам, ҳами мошин будай? Бале, роҳи сафед шумо да, акаҷон. Ман камтарга суҳбат мекунам, тамом. Хуб, ака, роҳи сафед шумо да. Салом алейкум, дӯстони азиз. Мошина диде, бачаҳо чӣ хел гап задан, диде. Масъалаи граница ро бори чиҳози видеои пешакия ман мондам. Нарх наво чанд сум буд? 8000, яъне ки ҳамаш включено, дар дарунаш медурояд. Аммо, бародари азиз, дар ҳам граница барое ки яке тез тез бигзаронанд, шояд 500 ё 1000 ё 1500 дига сарҷамъ меша, ҷамъ метӣ, бо хеле чор ниход қати мегзаронад, тез меояд. А так 5-10 ҳазор. Боз мегум, бародари азиз, борон аз ҳар як кадами шумо, ки агар маҷбур набошед, наравед. Маҷбур ки боше, бародаро, ина бародари мо ҳастай, компания Ҳоҷиён, рақамҳо дар рӯи экран. Бародаро гав задан, хоҳаро, мақсад ҳаки нишоншо надодем, барои ки хоҳарои ҳар як кадами моан. Ҳамун мошин, яъне ду мошин доранд: якта сиёҳ ҳаст, якта дига серебристый, ам хеле рангаш. Рафта омада истода, иншаалло. Роҳи сафед ба ҳамат. Дӯстони азиз, аз мо кадмет ки занг мезанед, хоҳиш мекунам, аз номи Бобоҷон 88 гап занед, то ки бифаҳмем, ки мо результат дорем ё не. Дига ягон савол, дига одами паси экран, камерачӣ дорӣ, ягон гапи дига дорӣ, мардума? Не, Роҳи сафед ҳамада, иншоалло. Компания Ҳоҷиё аз кадом метро мебурмад? Ай метро Волгоград проспект, а якум ход меброe, ошхона розина ман мемонам, дар ҳамон ошхона ме ҷамъ гир меша, иншоалло. Ҳар рӯза ҳастай, ҳар рӯза, иншоалло, граница мерем, мебиёед, дар ҳамин рақамҳо занг бизанед.